ассалому алейкум тамошобинони арҷманд. нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилиро ки фарогирии ахбороти криминалӣ, фаъолияти мақомоти корҳои дохилӣ дар самти ошкор ва пешгирии кирдорҳои зидди қонунӣ аст манзур медорем. дар студия бо шумо Моҳрухзор Таваллузода. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Дӯстии вилояти Хатлон дар асоси муроҷиати ҷабрдидаҳо мардумфиребии сокини 31-солаи шаҳри Душанбе ошкор ва нисбати ӯ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. боздоштгардида худро корманди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ муаррифӣ карда, аз сокинони ноҳия барои мушкилашонро ҳал кардан маблағҳои онҳоро аз они худ намудааст. мутаваҷҷеҳ бошед. дар доираи баргузории чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсияи шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Дӯстӣ ҳамчун гумонбар дар содир намудани силсила ҷиноятҳои қаллобӣ Шаҳрванд Маҳмадҷонзода Анвар, соли таваллудаш 1994, зодаи ноҳияи шаҳри Туз, истиқоматкунандаи кӯчаи Абдураҳмони Ҷомии шаҳри Душанбе, ки гузаштаи доғдори ҷиноӣ дошта, бо ҷурмҳои дуздиву қаллобӣ пеш суд шудааст, дастгир карда шуд. зимни санҷиш муайян карда шуд, ки номбурда дар якчанд ҳолатҳо худро ҳамчун шахси корчалон ва корманди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ муаррифӣ намуда, бо истифода аз боварии шаҳрвандон бо роҳи фириб маблағҳои пули онҳоро аз они худ кардааст. чунончи санаи 12 майи соли равон дастгир шуда Маҳмадҷонзода Анвар ба маркази хизматрасонии бонкии Душанбе Сити воқеъ дар кӯчаи Рӯдакии ноҳияи Дӯстӣ ворид гардида, худро корманди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ муаррифӣ ва ба боварии Камолов Иброҳим, мутахассиси маркази хизматрасонӣ даромада 15 000 сомонӣ пули нақдро гирифта ваъда медиҳад, ки маблағи гирифтаро тавассути корти бонкиаш бармегардонад, вале аз ҷои ҳодиса ғайб зада ӯ ба Камолов зарари моддӣ ба миқдори калон мерасонад. Ман бовар кардам, худро корманди прокуратура гирифта, ман ба бовари ман даромад, ба ӯ 15 000 маблағ додам ва баромада ба мошини Тойота нишаста ба самти номаълум ҳаракат кард. Шаҳрванд Раҷабалиев Сироҷиддин, соли таваллудаш 1987, сокини ноҳияи Дӯстӣ ба мақомоти милитсия муроҷиат менамояд, ки дар бозори чорвои ноҳияи Дӯстӣ шахси номаълум ба боварии ӯ даромада бо роҳи фириб 5000 сомонии нақдро гирифта ба ҳамёни электроният мегузаронам гуфта ба самти номаълум ғайб мезанад. инчунин Маҳмадҷонзода аз дуконҳои гӯштфурӯшии шаҳрвандон Қурбонов Ашур, Қосимов Акбаралӣ, Бегматов Саймумин, сокинони ноҳияи Дӯстӣ бо ҳамин тарзу усул, яъне гирифтани пули нақд аз 1000 то 2000 сомонӣ бо ваъдаи ба ҳамёни электронии онҳо гузарондани маблағ аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. шаби 1 сентябри соли 2024 Маҳмадҷонзода Анвар бо мақсади дуздӣ ва ба даст овардани фоидаи муфт ба терминали мусофиркашонии шаҳри Бохта рафта, аз фурсати барояш муносиб истифода менамояд ва аз дохили автомошини Додов Ҳабибулло, соли таваллудаш 1978, сокини ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, телефони мобилияш, ки арзишаш 700 сомониро ташкил медиҳад, тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса ғайб мезанад. айни ҳол дастгир шуда Маҳмадҷонзода дар 6 ҳолати ҷинояти қаллобӣ ва 1 ҳолати ҷинояти дуздӣ гумонбар дониста шуда, нисбаташ тибқи талаботи моддаҳои 247 қисми 3, 244 қисми 2 кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, тафтишот идома дорад. вобаста ба далелҳои боло зикр гардида, мақомоти милитсияи Хатлон аз шаҳрвандон хоҳиш менамояд, ки агар мавриди фириби шаҳрванд Маҳмадҷонзода Анвар қарор гирифтаед, ба мақомоти милитсия муроҷиат намоед. идомаи барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ. кормандони раёсати огоҳонии пешгирии ҳуқуқ вайронкунии ноболиғону ҷавонони вазорати корҳои дохилӣ кирдори ноҷавонмардонаи як нафар сокини 35-солаи шаҳри Душанберо ошкор намуданд. ин нафар Хуршеди Абдуғаффор Сатторзода мебошад, ки дар шабакаи иҷтимоии интернетӣ Instagram, Facebook, Одноклассник бо ҳар ном саҳифаи худро кушода, бо панд кардани наворҳои дорои хусусияти шаҳрвон дошта машғул гардидааст. маврид ба зикр аст, ки дар кирдори боздоштшуда аломатҳои таркиби ҷиноятӣ дар моддаи 241 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ғайриқонунӣ тайёр кардан ва муомилоти мавод ё предметҳои порнографӣ дида мешавад. вобаста ба ин нисбати ӯ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, тафтишоти он идома дорад. дар ноҳияи Қубодини вилояти Хатлон 3 нафар гумонбар аз ҷониби кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи мазкур бо гумони содир намудани силсиладуздиҳо дастгир гардиданд. гумонбаршудагон чорваҳои калону майда, инчунин тиловорию телефонҳои сокинонро тасарруф намуданд. тафтишот зарари расонидаи боздоштгардидагонро
ба ҷабридагон беш аз 250 000 сомонӣ рабт медиҳад. гузориши ҳамкорнамон полковники милитсия Офоқи Қодириён. тарбияи наврасон яке аз муҳимтарин вазифаҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ ба ҳисоб рафта, давлат дар симои насли ояндасоз пойдориву ояндаи хишро мебинад. мутаассифона имрӯзҳо содирнамоии ҳуқуқвайронкуниву ҷинояткорӣ дар байни ин қишри ҷомеа низ ба назар мерасад, ки аз беназоративу хунукназарии падару модарон ва аҳли ҷомеа шаҳодат медиҳад. таассуфовар аст, ки баъзе афроди калонсол дидаву дониста ноболиғонро ба ҷиноят ҷалб намуда, онҳоро барои содирнамоии кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ раҳнамоӣ мекунанд. чунончи кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Қубодиён 3 нафар шаҳрвандонро бо гумони даст доштан дар ҷинояти дуздии моликияти шаҳрвандон дастгир намуданд. зимни баргузории чорабиниҳои тафтишотӣ муайян карда шуд, ки дастгиршуда Ҷумаи Филҳом соли таваллудаш 1985 бо мақсади ба даст овардани фоидаи муфт 2 нафар ноболиғони соли таваллудашон 2008 ва 2009-ро ба содир намудани як қатор ҷинояти дуздӣ, чорвоҳои калону майда ва ҷавоҳироти тиллоӣ ҷалб намудааст. номбурдагон дар 12 ҳолат аз заминҳои хоҷагии ёрирасон ва манзили истиқоматии сокинони деҳаи киёти ҷамоати деҳоти Носири Хусрави ноҳияи Қубодиён 45 сар гӯсфанд, 27 сар буз, 3 сар буққа, ҷавоҳиротҳои тиллогин ва телефонҳои мобилиро дуздиданд, ки зарари расонида шуда ба шаҳрвандон зиёда аз 250 000 сомониро ташкил медиҳад. ин 2 нафар ноболиғ чорвоҳои калону майда, ҷавоҳиротҳову телефонҳои мобилии ба яғмо бурдаашонро ба дастгиршуда Ҷумаи Филҳом медоданд ва номбурда ба ивази ҳаққи хизматашон ба ноболиғон аз 400 то 3000 сомонӣ маблағ медодааст. ҳамзамон дар рафти чорабиниҳои тафтишотӣ муайян карда шуд, ки дастгиршуда Ҷумаи Филҳом аз соли 2012 то ин ҷониб дар муассисаи кӯмаки аввалияи тиббии санаторӣ дар ноҳияи Қубодиён дар вазифаи раиси комиссияи маъюбии тиббӣ фаъолият карда, дар 5 ҳолат бо истифода аз ваколатҳои хизматиаш ба боварии шаҳрвандони корафтода даромада, аз онҳо бо роҳи фириб барои додани ҳуҷҷати маъюбӣ аз 1000 то 7000 сомонӣ гирифта, ягон амалро иҷро накарда ба шаҳрвандон зарари ҷиддӣ расонидааст. خلاصه با سفارش های من مال مردم دزدیده می آوردن، در عوضش مبلغ های پولی می دادن. айни ҳол нисбати дастгиршуда Ҷумаев бо моддаҳои 165 қисми 4 банди Б, 36 қисми С, 244 қисми С, 247 қисми С ва нисбати 2 нафар ноболиғон бо моддаи 244 қисми С-и Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, тафтишот идома дорад. имрӯзҳо бархе нафарони мардумфиреб ба назар мерасанд, ки аз зудбоварии шаҳрвандон истифода бурда бо роҳи сеҳру ҷодӯ яъне фолбинӣ даромади муфид ба даст оварда, бо ҳамин васила зиндагии хешро пеш мебаранд. кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе як нафар зани рӯзгордидаро бо ҷурми машғул шудан ба фолбинӣ боздошт намуданд. Сироҷиддини Шакурӣ дар ин хусус гузориш омода кардааст. пешами фолбино ҷодугаро кушоишкуно ягон ҷо наравед, ба хотире ки мақсад зиндагӣ маҷбур мекуна, ҳама ё ба хотири мақсад пулкоркунияй. кормандони шӯъбаи кофтукови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе фолбинеро дастгир намуданд, ки мушоҳидаи амалҳои фолбин ва боварҳои шаҳрвандон ба ӯ боиси ҳайрат аст. пайравони амалҳои хурофотӣ барои гарм нигоҳ доштани бозори соҳирон ва ба доми фиреб гирифтор намудани шаҳрвандон аз тамоми усулҳо, мутаассифона ҳатто аз оятҳои Қуръони Карим ва боварҳои динии шаҳрвандон сӯистифода мекунанд. шаҳрванд Чилаева Гуландом, сокини 50-солаи ноҳияи Фархор, манзили истиқоматиро дар шаҳри Душанбе ба иҷора гирифта, худро дар байни шаҳрвандон шахси фолбину ҷодубарор муаррифӣ сохта, ба таври пинҳонӣ ба фолбинию ҷодугарӣ машғул шудааст. санҷишҳои мақомоти милитсияи пойтахт бори дигар собит намуд, ки ягон нафар фолбину ҷодугар аз аҳкоми дин зарраи маълумоти кофӣ надоранд. мутаассифона баъзе аз шаҳрвандони зудбовар низ ба суханони соҳирон эътимод баста, аз онҳо дармони дард меҷӯянд, ки воқеан боиси таассуф аст. тафтишоти пешакӣ муайян намуд, ки Чилаева Гуландом аз соли 2017 инҷониб ин амали нангинро пешаи худ намудааст. гарм намудани муносибати зану шавҳар, сабук намудани ҳолати равонӣ, кушоиши кору пешрафти тиҷорат ваъдаҳоянд, ки Чилаева ба шаҳрвандон дода бо ин роҳ бозори худро гарм нигоҳ медошт.
шумораи зиёди қулфу калид, ришта, лухтакҳои гуногун, шамъи сурх ва ҳатто занҷир аз манзили истиқоматии номбурда дарёфту мусодира карда шуданд, ки воқеан собитгари сатҳи баланди хурофоту мардумфиребист. ана одамои бастагӣ ин занҷир барои бастагиёра вақте дар миёни одам мебандӣ чорқулфатӣ ҳуй мекунӣ ҳамун раҳи бастагӣ ҳам одами зот ҳуй мешава. Одамое ки дар раҳи дуран худшон нестанд мақсад ҳамира кушоиши кори ҳамёра ма ҳам хел хонда мисол нами хел хонда ягон соҳибаш ҳаста аммо одам худаш нестай ам одамеро ки ман кушоиш мекунам нест ҳамира кушоиш байни мисол зану шавҳар кушоишай ин шав арӯсе ки бастагиай ҳамёра мегирам дар ин туғри мекунам ба ӯ мебандам ҳуй мекунам. боиси таассуф аст ки шумораи зиёди шаҳрвандон ба суханони бардурӯғи Чилай ва Гуландон бовар намуда барои рушди тиҷорат ва кушоиши кору пешрафти рӯзгор ба ӯ муроҷиат намуданд. дар натиҷаи санҷиш аз ҷониби кормандони шуъбаи кофтукови ҷиноятӣ 14 нафар шаҳрвандоне ки ба назди номбурда рафтанд ба раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе оварда шуда ба онҳо суҳбатҳои профилактикӣ ва корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида шуданд. ҳақиқатан пешами пай Гуландон рафтагим дубор риштаи кушоишкор кардем Москва рафт. ҳамин одам мара ваъда дод ки биё як об метиёнта кушоиш меша ҳам муомила кати шавҳарат нағз мешавад. ман пеш рафтам барои тавбат барои дилма барои 3 бор рафтам ки дилма бардошт. палая 28 май ман пай Гуландон занг задам я ҳамсоям такси додагӣ буд я ҳамсоям такси додагӣ буд ки хеле дам мекунам кушоиш мекунам хеле мана дам кад ростига овда камтар чой қоғда мана дам дохт. дар асл амалҳои фолбинҳо таъсире ба инсон ва кору фаъолияти шаҳрвандон расонида наметавонад. худи фолбино низ инро тасдиқ намуда сабаби аслии машғул шудан ба фолбиниро ба даст овардани маблағи муфт мешуморанд. вобаста ба ҳолатҳои мазкур нисбати Чилай ва Гуландон бо моддаи 482 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда ҷаримабандӣ карда шуд. бори дигар шаҳрвандон таъкид карда мешаванд ки аз рафтан ба назди фолбинон қатъиян худдорӣ намоянд. ҳамватанони арҷуманд, ин буд шарҳи мухтасари ҳаводису воқеаҳои ҷиноӣ дар ҳафтаи сипарӣ шуда. боқӣ ба шумо саодати рӯзгор ва бахту иқболи баланд таманно дорем. хайр ту барномаҳои оянда сеҳатманду сарбаланд бошед.